ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми ютуб. Имрӯз 23 ноябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон пешкашро мешавад. Бошад тамошо кунед. баъдам бародаро барои реклама хона, замин, мошин, квартира, техника чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда 9 дона хона ҳастай, велосипедои фурӯшӣ ҳастай дӯстони азиз, баъд боқачаи фурӯшӣ, яду гови зотии фурӯшӣ ҳастай ки дар кортонай. баъдан бо рекламаҳои ҳархела пешкашро мешавад. тамошо кунед бачаҳо. наворда лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед. аз куҷо хона, замин, мошин, квартира дар кортонай, таги комментария видео нависонда монед. иншоалло навор мекунем, пешкашро мекунем, дар видеоҳои баъдина дар ҳамон ютуб мегузорем бачаҳо. имкони лайк боша, лайкҳоро монед, навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метиҳем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеъ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акаи Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. бародарои муҳтарам, великҳои фурӯши арзон истеҳсоли Корея, нархошон ҳархела дар рӯи экран навистагиа бачаҳо. нигоҳ кунед. састаниҳо хуб дастсафка ҳастай, ба тамоми минтақаҳои Тоҷикистон ройгон дастсафка мешаванд. адреси мо шаҳри Душанбе дар 7 километр қарор доранд. рақамҳои WhatsApp-и оиди ҳами великҳои фурӯшӣ ки маълумоти бештар гирифтан, занг зада чахчах кунед. великҳои корейскӣ нисбати хитоӣ мега хела зуртаракан, састаниҳои чоткаҳан, пачка 100%. 100 бор хубай меган нисбати великҳои китайскӣ. ана ё корейскиан запчастои боқувват доранд, мегирӣ тайёр мекунӣ, ҳай мекунӣ мегарди. нав панав пачка ҳархела нархи навоқатӣ. фақат аз номи Саудо ТВ занг занед. фурӯши молҳо бачаҳо азиз, буқача гарани арзоншӣ зангзад чахчах кунед. адрес ноҳияи 5. як гови 5 сола мега бо буқачаш 35 000 сум нарх. гови зотӣ, гови дуюм боша 2 солаҳай буғузай 18 000 сум. ба қарибӣ худо хоҳад мезоя, яъне ки бачаи духтай мекунад. ягон одамои серьёзни дута рақами WhatsApp мондагиам мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ занг зестем. шир аз 10 то 15 литр аз охур зависит мекунад, яъне ки аз амо тариқи аз амо хӯрокае ки метен зависит мекунад бача азиз. хоб гови беҳад, гови зур мақсад ҳозираша мега аҳли бадай гудако меҷӯшаш. ина марамад гови аҳл, гови арзон.
18000 сум буғыз ишия буқачақати гови зути бо нархи 35000 сум иншоаллоҳ бо арзон мешавад. ноҳияи 5 адресои мо бачаҳо занг зад пурсенчи. дӯстон, мегзарем ба якумин эълони рӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон карданд, ки дар ноҳияи Тоҷикобод дар ғарм қарор дорад. ҷамоати қалъа деҳаи Капалӣ сехонага 5 сотих замин дорад, ки нархаш бо маслиҳатай. Не ки нархи зур. Ака гуфт ки ҳамин маслиҳат кинем, чах кинем, як фикри аниқ да бием да баъд амира савдо кинем. кадумитон ҳами тарафҳои ноҳияи Тоҷикобод территорияи ғарм хонахар ҳастен, гирдаш маҳкам кардагӣ 3 дар хона дора, 5 сотих замин дора, муомила яъне ки нарх бо муомила. WhatsApp яка дар рӯи экрани шумо аз номи Саудо ТВ ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед. бачаҳои азиз, лайкотона гузорен, дар канали ма подписатсия кунен. анаи хонара дӯстон хушрӯ проекти замонави қадӣ бардоштан, сеҳсмоҳош қати қонуну қоида боқувват кардан савдош мекунанд. гирдаш маҳкам, дароза часпондагӣ, семенблок баланд забор гирифтагӣ, хона дар ҳолати коробка мефурӯшанша, маслиҳат нархаш. ина марҳамат дӯстон, занг зада бигиренаш. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ имрӯза. дӯстон, квартираи фурӯшӣ равон карданд, ки доми 10 этажа, хона дар 4 этаж қарор дорад. квартира дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, рӯ ба рӯи бозори Сафина, духонага масоҳати 48 квадратни метр. квартира дӯстон дар ҷои ободай, дар ҷои беҳтаринай, сентри ноҳияи Рӯдакӣ, маркази Рӯдакӣ, рӯ ба рӯи бозори Сафина. ина серьёзни харидоротон занг зада чахчах кунен. 320,000 сомонӣ, духонага масоҳати 48 квадрат. ина миқадар кадан далши кадомитон мегирен, чахчах када бигиранаш. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои мегафон рӯи экрани шумо. ҳаме ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. 320,000 сомонӣ, занг зад бигиранаш. дӯстон, лайкотона монен, подписатсия кунед. масъалаи монтаж кардагӣ, шкатур кардагӣ, дарш монда, ине ки тирезаҳо часпондагӣ, инеҷа масъалаи монтажаш хушрӯ када қонуну қоидааш қатӣ каданша. ина хонаҳо перегородкаҳошон фасон гирифтагӣ, ҳамаш падрият. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ равон карданд, ки масоҳати 70 сотих замин дора, дорои 3 дар хона, дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Хубохуҷаҳлишоҳ мега. ҳамин 70 сотих боша, 7 сотих боша, дар инҷа 70 сотих қайд кардагиам. ма фикрем ки 70 сотих ай. обсвет дора, 350,000 нархаш, ки боз муомила дора. WhatsApp-шон рӯи экрани шумо. дасти Тоҷикистон, Русия, WhatsApp занг занед. хона дар наздикии мактаб, магазин, балнеса, беморхона, масҷид дора. ҳуҷҷатҳои хона ва боғ 70 сотих будастай. ва боғ мега 100%. боғаш тамоми мева дора, сабзавотора дора. далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp 350,000 70 сотих 3 хона. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки масоҳати 8 сотих замин, дорои 4 ҳуҷра, дар аэропорти наздикии аэропорти ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. 8 сотиха, 4 хонага, ҳолати коробка бо лои бардоштагӣ, деволи лоӣ. 215,000 нарх мондан. WhatsApp-шон рӯи экрани шумо. бо занг замасия кунен. срочно фурӯхта мешавад. адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, участка 8 сотих, документош ҳамаш тайёрай, камтарак муомила дора. беҳуда занг назанен. фақат бародаро серьёзни харидоротон
мефурӯшанд 215,000 бо худохоҳад як чи нимчи арзон мешава. занг зад чахчах кунем бача азиз. дӯстон лайкотона монен, подписатсия кунен. аз куҷо хона, замин, квартира дар корай? таги комментарияи видео нависона монен. худохоҳад мо навортон мекунем бача азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ астае ки дорои 6 сотих замин ва 4 ҳуҷра дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, ноҳияи Хӯросон, деҳаи Сарбанда қарор дорад. савдо мешавад 245,000 нарх. ҳавли стяжка, проекти фасон, хушрӯ замонавӣ кардагӣ, хай дарахтҳои калон, ҷои ов. хобу фурӯшӣ аз лаби роҳ мега 100 метр даротарак. мефурӯшанд 245,000 сомонӣ. 8 4 ҳуҷрага. занг зад далши маълумотша бигирем бача азиз. ма фақат навор мекунам. вазифаи мо навор кардана, пешниҳоди мардум кардан дӯстон. баъдан хонаҳотона ки равон карден ҳаракат карда видеонавор карда кунен, баъд адресора пурра нависонда кунен. мо рекламаи фасон када фурӯшта гузорем. навор мебарад дар ютуб, тикток, инстаграм, телеграм, дига сайтҳо падилиса. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ сон азиз. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар соколни этаж, масоҳати 42 квадратни метр, дар повороти Ленинград, дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика қарор дорад. 245,000 сум бо ремонти замонавӣ, масоҳати 42 квадратни метр. духонага дар Ленинград, соколни этаж, иҷозати зиндагӣ ҳаст. фавран неки фурӯхта мешавад бо нархи 245,000. ватсап шумораи экрани шумо. боз далши маълумотша бигирем бача азиз. дарочаспондагӣ, тирезачаспондагӣ, шкатур кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, пардаҳо. хулоса дӯстон, одамои серьёзитон аз думи Сауду ТВ занг занед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ астае ки духонага квартира дар шашум этаж, масоҳати 53 метри квадратӣ. салом дӯстон, хоҳиш мекунем беҳуда занг назанен. одамои серьёзни видеора тамошо кунем, баъд занг бизанен. хонаи фурӯшӣ дар гардиши фабрика, назди коллеҷи тиббӣ, дар ошёнаи шашум. духонага квартира дар шашум этаж, 53 квадрат, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, назди коллеҷи тиббӣ дар қарор дорад. 53 квадрат духонага кардагӣ астай. шкатур монтаж кардагӣ. худи бино мега 7 ошёна. хонаи мо дар 6 ошёна қарор дорад. 285,000 сум нархаш. боз камбеш савдо мекунам бача азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар амидом қарор дорад. фасад кораш тамом шудагиай. дуҳуҷрага квартира дар шашум этаж, масоҳати 66 квадратни метр, дар ноҳияи Рӯдакӣ, 350,000 сомон нархаш. духонагаи фурӯшӣ дар Рӯдакӣ, маркази район. бино дар лаби роҳи калон қарор дорад. дар назди бино ҳамаи хизматрасониҳо ҳастай. хоб, масоҳати 66 квадратни метр метонен бигирен зиндагира, яъне ки ремонт карда сар кунен. 350,000 сомонӣ. дом мақсад ки дӯстон фасади корборуша тамом кардагӣ, хай хона ҳолати коробка мегирен, камбеш бо расход мекунен, баъдан зиндагира сар мекунен. шашум этаж, духонага 66 квадрат. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар сеюм этаж, масоҳати 34 квадратни метр, дар 20 микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 11. 299,000 сомон, 34 квадрат, бо ремонти замонавӣ фасон. як хонага. маърамат дар ватсап шунахираш 53 53. харидорои конкретни метонен занг за боз далши маълумотша бигирен.
ирӯза навор дӯстон ҷамъбаст шид. чизе ки роӣ карден, чӣ навори гуфтен, ҳамаша ҳаракат карда мондем бачаҳои азиз. баъдан барои қабули реклама хона дорен, замин дорен, мошин дорен, квартира дорен, чизе ки барои реклама дорен, дар WhatsApp роӣ кунен, навор карда пешкаши харидоро мекунем. лайкотонро дӯстон фаворитик бизанен, дар канал подписатсия кунен. аз куҷо хона, замин, квартира дар корай, фақат ва фақат комментария камонед. зиндаву сарбаланд бошед.